аввалан салом мегӯем бар ҳамаи бародарон ва подписчикони канали Автолайф. рӯзатон ба хайру шодӣ бошад бародарони азиз. навори имрӯзаро аз мошинбозори душанбе барои шумо омода кардаем ва пешкаш мегардонем. ва бисёри бародарон дар комментар нависонданд ки аз 1 апрел раҳоӣ мешавад нархи навои мошинҳо арзон шидагӣ ҳастай. хулоса рафтем бародаро имрӯз ба навор гирифтагием ва ҳамаи шумо ҳама рӯза наворҳои моро тамошо мекунед ва ай нархи наво бохабар ҳастед. ва бародаро ҳатман фикратонро дар комментар нависонед ва муқоиса кунед ки нархҳо арзон шида ё ин ки неа. ҳамира дар комментар бинависонед то ки бисёри бародаро бифаҳманд ва ба шумо тамошои хуб хоҳон ҳастем. Вау. 2008 сол Mercedes E-Class ҳозам аҷо шахши ба навор мегирем бини хайбохтон. хоб 7 моҳ дига уҷа таъмировка дора объем 3.5 бензини холӣ. хоб дига акр расходаш бародароро вобаста айкини мешавад. ай 10 литр сар мешавад. ана ай чанд қадар ки газ додӣ расход зиёд мешавад. айрӯ агар 80 то 80 10 та мехӯрад. бензини холӣ ай خب سلام شرق میگیریم سلام شرق تماشا کنیم. خب تو گیزا فولای همه نوارات کار میکنن. الکتروپاکت، اباگریف، مولتیرول، автопилот، пробег 103,000 пробег дошта автомат D+ кондиционер кор мекунад лукам дора. се хабар туй мешаванд дар рӯз. нақша чанд сум гуфти ака? 150,000. ана номеро телефони акара мемонем занг мезанем хайбо барои шуморо бо пурратар маълумот мета 937 24 88 83. хеле масъалаи кузов ҳамаш тоза не юра худ зараги юки окей хайр заказ карам. Porsche 2008 сол объем 4.8 бензини холиай. хоб мошин таъмировка кардагӣ 4 та баллон нав. ана уҷа таъмировкаш 11 моҳ дига ҳастай. Porsche Cayenne Turbo S. ана ай салон шоз як мегирем салон шоз як тамошо кунем. барои электро абагреф сидени мултирол автопилот 130,000 пробег автомат D+ кондиционер кор мекунад. облукам дора. нақша чанд сум гуфтед ака? 150 номеро пешамони мешавад. ман онро якара мемонам занг мезанем барои шумо бо пурратар маълумот мета. 96 04 44 00
анана 104 28 37 57. боз ягаи тарафан мегирем бинед. Да 2013 сол Camry 3 анао ҷамъ ҷо шахшу ба навор мегирем. Тон тамошо кунем албаро объем 2.5 бензини холӣ. мошин ай надидем хитон номер дора растамош кашидагӣ ҳуҷҷат камилокаш ҳамаш нав кардагӣ 1 сола. мошин як даст гаштагӣ. хоб салоншам як мегирем, салоншам як тамошо кунем. хоб дару чордар электро чҳолонав ана автоматай кондитсионераш қоидави кор мекунад белу. камера хафо кор мекунад. соҳиб мошин як коргаре бародару мегам фақат корда рафтагӣ омадагим. ки мошин шурад нақша чанд сум гуфти ака? нақша чанд сум гуфти? Тонировка без ҳуҷҷат. Не, ира шимози нақша нақ дем ки барои ҷа мемонем дар кабина. 130 тане. Хоб номеро телефон аброзмонем. 4 4 601 28. 601 28. Хоб занг мезанем бо яка барои шуморо бештар маълумот мекард. тай бо инахтон ден ҳолати мошина. Канал чӣ ном дорад? Автолайф рай. Автолайф. Нигоҳ мепартоӣ? ва насиб бош. до 2010 сол Toyota Camry, Camry D японка, объем 2.4 бензини холӣ. Онҷа манҷо шахшу ба навор мегирем, он тамошо кунем. барои электро, коробка автомат, старт стоп, ана кондитсионераш кор мекунад, монитор, мултирул, белу. камера хафон ҳаст кор мекунад. ира чанд сум гуфти ака? 115 та. бо муомила дору хане. ҳам номеро пешамон гуфти. иш кадом солаи Camry? Иш 2011. иш ескай, ҳа? Эле, ҳа? 2015. 2011 Camry D шамаями актай. Америка. Ё ластамош кашидагиам, не? Ластамош кашидагиам. Иш 2.4 бошад 2.5. И 2.5. барои электро багреф сидени мултирул автомат D+.
خب کانسانرش کار میکنه بلوک تقریبا دانیم بنزین خولی هست نمره اکن 171 22 11 الان کیدو همی اکای کلامش مقبول میشه زمان میزنه ای با آزانانی میشه این چند هستم گفتی اکا؟ شاید 120 120 تانه با معامله داره اون صفحه در پانگیش هم اخته او اخته نیست نه خب نمرش 907 71 22 11 نه یعنی همه کابدای مخلوط روشاد نمرش همه داریم زن میزنی خیلی از اون همه میشه